салом алайкум падарон, модарон, хоҳарон ва бародарон. Мо имрӯз тасмим гирифтем ки як каме ҳам бошад дасти ёрии худро дароз кунем ба ниёзмандон ба ҳамроҳии Фулод, Макс Қосимов ва Сулаймон ва дигар бародароне ки имрӯз дар хайри мо ҳамроҳ ҳастанд. ҳозир вақти ягон хайп нест бародарон, ҳама каса якҷоя мешем ба ниёзмандон ба муҳтоҷон каме ҳам бошад ёрии худро мерасонем. вақти дар амони Аллоҳ бошед. худованд ҳамаи шуморо дар паноҳаш нигаҳ дорад.